дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи фарҳанги ноҳияи Муъминобод баргузор гардид. Чорабинии мазкур бо ҳузури намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ва ноҳияи Муъминобод, аҳли илму адаб, фарҳанг ва ҳунар, инчунин сокинону меҳмонони пойтахт баргузор шуда фарҳанги ғанӣ, анъанаҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои иҷтимоии иқтисодии ноҳияи Муъминободро муаррифӣ намуд. дар доираи чорабинии намоиши васеи дастовардҳои ноҳия дар соҳаҳои варзиш, маориф, сайёҳӣ, меъморӣ, фарҳанг, ҳунарҳои мардумӣ, кишоварзӣ ва дигар бахшҳои иҷтимоию иқтисодӣ ташкил карда шуд. маҳсули дастони ҳунармандони мардумӣ, намунаҳои ҳунарҳои миллӣ, маҳсулоти кишоварзӣ, таомҳои миллӣ ва дигар дастовардҳои ноҳия ба маъраз гузошта шуданд. меҳмонон имкон пайдо намуданд, ки бо фарҳанги қадима, расму оинҳои мардумӣ, ҳунарҳои анъанавӣ ва имкониятҳои сайёҳии ноҳияи Муъминобод аз наздик шинос шаванд. гӯшаҳои намоишӣ аз таъриху фарҳанги бой ва меҳнатдӯстии мардуми ноҳия шаҳодат дода, мавқеи Муъминободро ҳамчун яке аз минтақаҳои дорои захираҳои фаровони фарҳангӣ, сайёҳӣ ва иқтисодии мамлакат муаррифӣ намуданд. дар оғози чорабинӣ намояндагон таъкид намуданд, ки баргузории рӯзҳои фарҳангии шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар пойтахт барои муаррифии имкониятҳои фарҳангӣ, иқтисодӣ ва сайёҳии минтақаҳо, таҳкими дӯстиву ҳамдилӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ва шиносоии сокинону меҳмонони пойтахт бо дастовардҳои гӯшаву канори кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. таъкид гардид, ки Муъминобод ҳамчун яке аз минтақаҳои дорои табиати нотакрор, тарихи пурғановат ва фарҳанги асили миллӣ дар ҳифзу рушди сунъатҳои мардумӣ ва муаррифии арзишҳои фарҳангии тоҷикон саҳми арзанда дорад. муаррифии чунин дастовардҳо дар пойтахт имконияти хубест барои шинос намудани сокинону меҳмонони Душанбе бо захираҳои фарҳангӣ, ҳунарӣ, сайёҳӣ ва иқтисодии ноҳия. ҳамзамон дар ҷараёни чорабинӣ барои ҳамкориҳо судманд ва дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани рӯзи фарҳанги ноҳияи Муъминобод ба масъулон сипосномаву ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. ин иқдом ҳамчун нишонаи қадрдонӣ аз саҳми ташкилкунандагон, кормандони соҳаи фарҳанг, ҳунармандон ва дигар фаъолони чорабинӣ арзёбӣ гардид. бахши дигари чорабинӣ ба барномаи фарҳангиву ҳунарӣ бахшида шуд. дар он ҳунармандони ноҳияи Муъминобод бо сурудҳои ватандӯстона, рақсу таронаҳои мардумӣ, саҳнаи театрӣ шуда ва дигар барномаҳои ҷолиби фарҳангӣ ҳунарнамоӣ карда ба чорабинӣ ҳуснидона бахшиданд. рӯзи фарҳанги ноҳияи Муъминобод дар фазои идона ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ баргузор гардида ба ёнгари эҳтиром ба фарҳанги миллӣ, таҳкими ҳамбастагии ҷомеа, дӯстиву бародарӣ ва муаррифии дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар гардид. баргузории чунин чорабиниҳои фарҳангӣ дар арафаи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозгӯи сиёсати фарҳангпарваронаи давлат ва таваҷҷӯҳи пайваста ба ҳифзу эҳё ва рушди мероси фарҳангии миллӣ мебошад. Mo'mino bod gӯшаи ҷони ман аст.